ассалому алайкум, ҳамватанони гиромӣ. имрӯз мехостам дар бораи паёмадҳои он буҳрони ҷаҳоние ки тамоми ҷаҳонро фаро гирифтааст, чанд фикру мулоҳизаҳои худро ба шумоён баён намоям. дар натиҷаи пандемияи коронавирус COVID-19 ки тамоми ҷаҳонро фаро гирифтааст, бисёр иқтисодҳои абарқудрати ҷаҳон боз монданд. ин сабаб шуд ки нархи нафту газ хеле поён рафт ва он давлатҳое ки ба буҷаи онҳо ба нархи нафту газ вобастагӣ доштанд, гӯем ки ба буҳрони шадиди иқтисодӣ дучор шуда истоданд. анакнун гарчанде бисёре аз иқтисодшиносои мо мегӯянд ки Тоҷикистон ба иқтисодиёти ҷаҳон иртиботи қавӣ надорад ва ин буҳрон ба мо таъсири назаррас намерасонад. ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки ин фикр хеле нодуруст аст. ин буҳрон хеле ки гуфтем асосан миёни иқтисодҳои он мамлакатҳоро мешиканад ки ба нархи нафту газ буҷаи онҳо сахт вобастагӣ доштанд. хеле ки медонем дар навбати аввал ин ба иқтисодиёти Русия хеле зарбаи назаррас мерасонад. ҳамаи мо медонем ки қариб 2 миллион ҳамватанони мо дар Русия муҳоҷири корӣ мебошанд ва ҳамасола ба Тоҷикистон қариб $4 миллиард ворид мекунанд. ин $4 миллиард сабаб буд ки иқтисодиёти Тоҷикистон каме бошад там пеш мерафт, савдо мешуд дар бозорҳо, дар мағозаҳо, соҳибкорони мо фаъолияти худро пеш мебурданд. анакнун хеле ки гуфтем ин буҳрон ба иқтисодиёти Русия зарба мерасонад. ба назари коршиносо қариб 20-25 миллион нафар дар Русия беҷои кор мемонанд дар натиҷаи ин буҳрон то охири ҳамин сол. анакнун албатта дар қатори ин 20 миллион гӯем ки ҳамватанони мо низ қарор мегиранд. аллакай мо аз шабакаҳои иҷтимоӣ, аз дигар гӯем ки ваъои электронӣ дида истодем ки чанд ҳамватанони мо беҷои кор монданд. онҳо маблағ барои хӯрдан озуқа маҳсулотҳои ниёзи аввал маблағ надоранд, барои пардохт кардани иҷораи хона маблағ надоранд ва ин чиз ба онҳо хеле зарбаи сахт мешавад. боз як чизро бояд фаҳмем ки баромадани Русия аз ин буҳрон дар моҳҳои наздик ба назар гирифта намешавад. ба фикри бисёри коршиносон ин буҳрон қариб то 2 сола давом медиҳад. лекин ҳамин моҳи ҷорӣ, моҳҳои оянда барои муҳоҷирони мо хеле вазнин меалтад. зеро бас аз ҳама сатҳи бесоҳиб, бедастгирӣ мондаи гӯем ки аҳолии Русия маҳз ҳамин муҳоҷирон мебошад. гарчанде ҳукумати гӯем ки Русия вобаста ба ҳамаи он шартномаҳое ки мисол дар шартномаи СНГ нависта шудааст, метавонистанд ҳам шаҳриҳои мо, ҳамватанони моро дастгирӣ кунад, лекин мо дида истодем ки ҳатто шаҳрвандои худро дастгирӣ карда наметавонад. барои ҳамин ман якчанд пешниҳод доштам. якум пешниҳод ба гӯем ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. ҳамаи мо шоҳид будем ки дар чанд рӯз пеш эълон карданд ки дар Тоҷикистон суратҳисоби махсус барои мубориза бо паёмадҳои коронавирус кушода шудааст. ман мехостам ки ин суратҳисоб ба фонди махсус табдил дода шавад ва ин фонд дар навбати аввал барои кӯмак ба муҳоҷирони муҳтоҷи мо масраф шавад. барои ворид намудани маблағ ба ин фонд гӯем ки сарчашмаҳои зиёд маълум ҳастанд ва бояд истифода шаванд. мисол мегӯем ки маблағгузорӣ бояд аз ҳисоби он ҳамаи маблағҳои буҷавӣ ки барои ҷашнгирӣ, ҷашну маъракаҳои давлатӣ, мисол мегӯем рӯзи ваҳдат, рӯзи истиқлолият пешбинӣ шудааст,
ба ҳамон фонд ворид карда шавад. ҳамаи он гӯем ки маблағҳое ки аз роҳи пулакии Душанбе Чаноқ аз мардум ситонида мешавад, ки қариб бинобар баъзе сарчашмаҳо қариб $80 миллион солона аст, ҳеҷ набошад ними он ба он фонд ворид карда шавад. мисол боз мешавад маблағ дарёфт намуд аз ҳисоби он маблағҳои обунапулие ки аз коргарони соҳаи буҷа, аз муаллимону духтурон, аз студентҳо ситонида мешавад барои нашрияҳои ҳукуматие ки гӯем ки дар он шуморае ки обунапулӣ ҷамъ мешавад нашр намешавад. ҳамин пулҳо бояд ба он фонд ворид шавад ва чанд гӯем ки сарчашмаҳои дигар ки рӯйхати пурраи онро ҳукумат худаш хуб медонад. Бояд фонд аз ҳамон маблағҳо пур карда шавад. барои чӣ ман мегӯям ки бояд муҳоҷирони муҳтоҷ пеш аз ҳама дастгирӣ карда шавад? барои он ки маҳз ҳамин муҳоҷирон буд ки иқтисодиёти Тоҷикистонро гӯем ки дастгирӣ мекарданд, новобаста аз оне ки ниҳодҳои давлатӣ садди роҳи пешравии соҳибкорон мешуданд. маҳз пулҳои фиристодаи муҳоҷирон боиси пешравии иқтисодӣ, боиси пешравии соҳибкорон, савдогарон мешуд. ва маҳз ҳамин муҳоҷирони мое ки дар Русия кор мекарданд, тинҷию оромӣ, гӯем ки сулҳу субот дар Тоҷикистон таъмин буд. агар ҳамаи он нафарон ба Русия намерафтанду дар Тоҷикистон мемонданд бекору бепул, мо ҳама медонем ки баҳори арабе ки чанд сол дар давлатҳои араб аз ҳисоби бекорӣ ба вуқӯъ омад, дар Тоҷикистон аллакай 10 сол 15 сол шуда мегузашт. барои ман агар ин ба нафъи ҳукумат мешуд ки ҳоло маҳз гӯем ки халоскорони худро, муҳоҷирони меҳнатие ки дар Русия ва Қазоқистон кор мекунад, дастгирӣ кунад. анактун механизми дастгирии муҳоҷиронро ҳукумат бояд дар оҷилан дар муддати кӯтоҳ кор карда барояд. мисол мегӯем ки ҳамон фонде ки ташкил мешавад бояд дар сайти худ махсус гӯем ки ҷой дошта бошад ки барои дархости кӯмак ҳар як нафар бояд тавонад бо осонӣ ва бо зудӣ кӯмакпулӣ дархост кунад. мисол мегӯем ки бо дохил намудани серияи паспорти худ, ному насаб ва чанд аъзои оила будани он, ва гӯем ки ба ҳар як оила ҳадди аққал $100 ҳам кӯмак бошад. мисол гуфтем ба 100,000 оила агар кӯмак шавад ё ба 100,000 муҳоҷир кӯмак шавад, ин тахминан $10 миллион мешавад ки барои ҳукумат ин гӯем ки маблағи хеле калон ҳам нест. мисол гӯем ҳамаи мошинҳои қимати ҳамин мансабдоронро ҳисоб кунем садҳо миллион мешавад, на танҳо дигар дороиҳои онҳо. барои мен фикр мекунам маҳз ба нафъи ҳукумат мешуд ки ҳамин кори хайрро дар ин рӯзҳои рамазон ба кор монад ва ҳамватанони муҳтоҷи моро дастгирӣ кунад. чӣ хеле ки такрор шавадам мегӯем ки маҳз тинҷию оромӣ, сулҳу субот дар Тоҷикистон аз муҳоҷирони меҳнатии мо вобастагӣ дорад. дар охир як пешниҳод доштам ба мардуми ҷумҳурии Тоҷикистон. ҳамватанони азиз, дар ин рӯзҳои вазнин, дар ин рӯзҳои буҳронӣ мехостам шумо як чизро дарк намоед ки ин буҳрон ба зану фарзандон, бародарон, гӯем ки додарон, падарони мо ки дар Русия ва дигар шаҳрҳои Русия ва дигар давлатҳо барои муҳоҷирати корӣ рафтанд, вазнин меғалтад ва бояд шумо пеш аз ҳама фикри онҳоро кунед. аз гӯем ки аз ҳама ҷашну маъракаҳое ки шумо пешакӣ гӯем ки нақшаи онро доштед, муваққатан даст кашед. аз харҷи маблағ барои маҳсулотҳое ки ниёзи аввал нестанд даст кашед. пул ҷамъ кунед ки мумкин аст дар оянда шумо наздикони худро ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ аст
дастгир кунед, анакнун шумо ба онҳо пул равон кунед, зеро ин рӯзҳо маҳз онҳо ба кӯмаки шумо муҳтоҷ мешаванд. дигар онҳо рӯзҳои наздик, моҳҳои наздик дигар пул фиристода наметавонанд. дигар он масъалаҳои нозуке ки буҳрони ҷаҳонӣ ба мардуми мо, ба иқтисодиёти Тоҷикистон, ба муҳоҷирони корӣ таъсир мекунад. ман мехостам дар ягон видеои дигаре ки ин васеътар гӯем ки мусоҳиба дар бораи ин васеътар мусоҳиба кунам. фикр мекунам барои имрӯз ин ду пешниҳоде ки яке ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, дуюме ба мардум шудааст, ба имрӯз пасанда аст. ба ҳамаи шумоён умри дароз, тани сиҳат ва хотири ҷамъӣ таманно дорам. худ ва наздикони худро эҳтиёт кунед ва дар амн нигоҳ доред. саломат бошед.